Бо мақсади шинос шудан бо нарху наво мо ба бозорчаи назди соат ташриф овардем. Ассалом, биринҷотон чанд пул? Биринҷомо, апаҷон, биринҷомо 8 сум сар мешавад то 16 сум, 15 сума биринҷ дорем. Биринҷои ғарибак дорем, хурмӣ дорем, ани Панҷикен дорем. Ин биринҷ чанд пул, ани куҷо? Ин биринҷи Панҷикен, истеҳсоли худом, апаҷон. Ино 8 сумӣ, бо хаяхта арзонтар кара бо метем, апаҷон. Оқшоқ чанд пул? Оқшоқомо сеним, чор, апаҷон. Нимбиринҷа дия ино, бо оқшоқош ҳаст 2,5 сомон, 3 сомон. Ин биринҷи куҷо? Ин биринҷи хурмӣ, апаҷон, биринҷи девзира. Ино 15, 14 метем бо. Ин биринҷи куҷо? Ин биринҷои ғарибак, апаҷон. Чанд пул? Ино 13, регар ино ди, апаҷон. Инаш чи? Инам ани вай, хурмӣ, девзираҳои хурмӣ, ошои хушрӯ мешавад, чойхонагӣ. Ино 15 сум, апаҷон. Нархи нахӯд чанд пул? Нахӯдҳо 12 сум ба ҳаст, 13 сум ба ҳаст, то 15, то 20 сомона нахӯд ҳаст. Нахӯдҳои Фароб ҳаст, апаҷон, нахӯдҳои вай тарафҳои Чӯрчаю. Лӯбиё чӣ? Лӯбиё 15, апаҷон. Ин сиёш чи, лӯбиёи сиё? Лӯбиё инам 15. Акун дусе намуд лӯбиё дорем дия, атласу делфину. 15, апаҷон. Нархи меваҳо мо, апаҷон, анакнун 5 сум сар мешавад меваҳомо, то 10 сума мева дорем. Себо акун себои худомоям ҳаст, ани тарафҳои Душанбеам омадааст. Себи сурх 8 сум, ваяш ёнангеш инош 9 суми, апаҷон. Бо самаринкаҳо ҳаст 10 сум. Анор чанд пул? Анор 15, 16, апаҷон, шудаги. Не, анори тарафи худомо, ани тарафҳои Душанбе, Ӯзбекистон нагитаги. Инҷа ман тамат дӯстем, тамат чанд пул? Тамато мо ино банкеш 30 сум, 35 сум. Мо инҷо маҳсулоти кишоварзиро дида истодаем. Лутф карда мегуфтед, ки нархи пиёз, сабзӣ, картошка чанд пул, шалғам? Шалғам 2 сомон фурӯхтосем, сабзӣ сеним, чор, се килош 10 фурӯхтосем. Сабзӣ сурх чи? Се килош 10. Пиёза 1 суму 30 тин фурӯхтосем, се килош 4 сум фурӯхтосем, 3,5 сум, 4 сум фурӯхтосем картошка. Карам чанд пул? Карам 2 сум килош. Испаноқ чанд пул? 6 сомон. Килош? 6 сомон фурӯхтосем. Турб чӣ? Турб 1,5 сум, 2 сум. Ин турби куҷо? Панҷкин, Панҷкин. Помидору бодиринг чанд пул? Помидору бодиринг, апаҷон, андар якдигар 20 сомон. Помидор худаш 22 сомону бодиринг 18 сомон. Ноко аз Душанбе мебиёд, 17, 18 тақсим мекунам, 20 мефурӯшем. Мандарин қимат шудагӣ, ёз 15 сомон фурӯхтосем. Кивиҳо 30 сомон шудагӣ, 30 сомон фурӯхтсем. Ино 2 сум. Шибит чанд пул? Пиёз чӣ? Чеснок 2 сум. Рӯш килои чеснок 25. Пиёзи ангур чанд пул? Карами бач, помидор чанд пул? Помидору бодиринг, худи помидор, худи помидор 8. Бодиринг чи? Бодиринг 14. Ин хӯришҳо чи? Килош 7. 7 сомон. Инаш чи? 12. Рака 8 сум килош. Нархи гӯшта геддама? Орди 10 килоги 47 сум. Ман Ҳабибо Санатулло, назоратчи ҳамин бозор. Нархҳо дар бозори мо номӯътадил. Маҳсулоте ки аз дигар ноҳияҳо мебаранд соҳибкоро, нархош як рӯз баланд, як рӯз мӯътадил, як рӯз паст. Маҳсулоти худи ҳамин Панҷакент, ҳамин турб, шалғам, ҳамин чизо, пиёз. Пиёз нархи оптумаш халтеш 20 сум, 23, 24 кило пиёз дорад. Маҳсулоти худи арзон. Маҳсулоте ки аз дигар ҷо омадааст, худом бозӣ нест, ҳамонош нархаш номӯътадил. Қимматтар? Як рӯз қимат, як рӯз ҳар хел. Маҳсулот бисёр шудан, нарх фурӯм намегирад. Худо баҳор омадааст, ҳам маҳсулоти тарафҳои дигар ноҳияҳо тайёр мешавад, омда мегирад, нарх фурӯм намегирад. Нархи картошкаи тухмӣ? Нархи картошкаи тухмӣ аз 2,5 сомон. Тухмиҳои такҷои худомо аз 2,5 сомон сар мешавад. Тухмиҳое ки афғончию аз дигар ҷо мебиёнд, нархшон як қиматтар. Тамошобинони азиз, 300 грамм нахӯд 5 сомон нарх дорад. Донакшӯрак 300 граммаш 10 сум, мағзи чомоқ 300 граммаш 30 сомон. Писта. Писта чанд пул? 300 граммаш 30 сом. Умедворем, ки нархҳо дар бозорҳо мӯътадил мегарданду мушкили мардум ҳар чӣ зудтар паси сар мегардад ва маҳсулотҳои ниёзи аввалро онҳо бо нархҳои дилхоҳ дастрас хоҳанд кард.